пешрафти ҳар давлат аз захираҳои зеҳнӣ ва рушди тафаккури ҷавонони он вобаста аст. таи солҳои соҳибистиқлолӣ ҷавонони саодатманди миллати мо дар раванди тамоми муносибатҳои ҷамъиятӣ ширкат варзида, ҷиҳати татбиқи ҳадафҳои калидии кишвар саҳми босазои хешро гузошта истоданд. ин аст ки таи чанд соли охир тамоми соҳаҳои илми ҷумҳурӣ ба дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. барои рушду тараққӣ ва пешрафти устувори ҷумҳурии Тоҷикистон ва таъмини рақобатпазирии он дар ҷаҳони пуртазод мебояд ки ба омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ таваҷҷӯҳи бештар намоем. ҳамасола баргузор гардидани озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат барои рушди илму инноватсия ва ба камол расидани кадрҳои болаёқат мусоидат хоҳад намуд. химия яке аз қисматҳои асосии табиатшиносӣ буда, илм дар бораи моддаҳо, хосият ва табдилёбии онҳо мебошад. пайдоиши химияро ба давраҳои хеле дури таърихи инсоният, замоне ки бори нахуст оташ пайдо гардид, рабт додан мумкин аст. яъне илми химия таърихи чандин ҳазор сола дорад. яке аз номинатсияҳои озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат низ ба ин фан бахшида шудааст. дуруд бинандагони гиромӣ, ҳаводорони барномаҳои телевизиони илм ва табиат. барномаи ворисони илм аст манзури шумо. дар нашри навбатии барнома шуморо бо ҳаёту фаъолияти яке аз ғолибони озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат аз номинатсияи химия байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ Хайрулло Саъдуллоев ошно месозем. моро ҳамроҳ бошед. хайрулло саъдуллоев 6 декабри соли 2005 дар шаҳри Душанбе дар оилаи корманди давлатӣ ба дунё омадааст. соли 2012 ба синфи якуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 66 ноҳияи Сино рафта то синфи 4 дар ин муассисаи таълимӣ таҳсил намудааст. дар синфҳои ибтидоӣ ба фанни математика рағбати бештар пайдо мекунад. аз ин рӯ волидонаш ӯро аз синфи 5 ба литсеи хусусии Эҳсон мебаранд то илмҳои дақиқро бештар омӯзад. хайрулло ба омӯзиши фанҳои химия, биология, физика ва алгебра таваҷҷӯҳи бештар намудааст. навъовариву ихтироотро низ меписандад ва баъзан ба офаридани дастгоҳ ё таҷҳизоти техникии нав мепардозад. ӯ иштирокчии олимпиадаҳои фаннӣ байни мактаббачагон аз фанҳои биология ва химия буда, ҷоизадори ҷойҳои ифтихорӣ дар давраҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва ҷумҳуриявии олимпиадаҳои мазкур мебошад. ба фанни химия аз синфи 8 таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намуда, таҳсили иловагии онро оғоз менамояд. соли 2022 бо маслиҳати устодони муассисаи таълимӣ дар озмуни ҷумҳуриявии илмфуруғи маърифат аз номинатсияи химия дар байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ иштирок намуда, дар давраҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои дуюм ва соҳиби ҷоми озмун, диплом ва мукофотпулии 25 000 сомонӣ мегардад. хайрулло саъдуллоев аз синфи 10 то ҳол дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 56 ноҳияи Сино таҳсил дорад. ҳайати эҷодии барнома субҳи барвақт роҳ пеш гирифтем сӯи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 56 ноҳияи Сино. ин муассисаи таълимӣ яке аз калонтарин мактабҳо дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ба шумор рафта, дар он беш аз 4600 хонанда таҳсил менамояд. ғолибияти пайвастаи шогирдони муассисаи таълимӣ дар озмуну олимпиадаҳои гуногун сатҳ аз фанҳои дақиқ шаҳодат аз он медиҳад, ки омӯзиш дар муассисаи таълимии мазкур дар сатҳи олӣ ба роҳ монда шудааст. аз роҳбарияти муассисаи таълимӣ иҷозат гирифта ба дарси хонандагони синфи 11 Г даромадем. қаҳрамони барномаи мо дар ҳамин синф таҳсил менамояд. вориди синфхона гардидан замон худро дар олами кимиё тасаввур намудем. синфхонаи фаннӣ тозаву озода ба назар мерасид ва бо аёниятҳои муосир муҷаҳҳаз буд. хонандагон дар тан либосҳои тавсиявӣ ва хилъатҳои сафеди дарсӣ доштанд, ки дидани ин манзара аз ҷиддияти кори омӯзгор дарак медод. рӯи мизи асосӣ ва мизҳои хонандагон элементҳои химиявие ки ба мавзӯи имрӯзаи дарсӣ рафт доранд ба шакли хос чида шуда буд. муаллим мавзӯи дарсиро як ба шогирдон бо тамоми нозукиҳояш мефаҳмонд ва барои мустаҳкамкунии мавзӯъ гаштаю баргашта
суол медод. воқеан дар ин муҳиту шароит ҳама хонандагон бояд донишманду мутахассис ва соҳиб маърифат шаванд. хайлоҷон, як бор дигар шуморо ба муносибати ғолибиятатон дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат табрику муборакбод мегӯям. шумо дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат аз номинатсияи химия байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҷойи дуюмро сазовор гардидед. ин аз он дарак медиҳад ки шумо ба фанни химия таваҷҷӯҳи хос доред. чӣ чиз боис гардид ки шумо маҳз таваҷҷӯҳатонро ба омӯзиши фанни химия бештар намудед? барои омӯзиши фанни химия маро устодам аввалан шуда Ҷунайду Сафиулло роҳнамоӣ карданд ва вақте ки ман ин фанро як-ду бор хондам, шавқам ба ин фан хело зиёд шуд ва ман бисёртар ин фанро хондам ва дар ниҳоят ба мақсад расидам ки аз ин фан дар озмуни олимпиадаҳо иштирок кунам ва дар он ҷо сазовори ҷойҳои намоён гардам. яъне иштирок дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат аввалин озмуне набуд ки шумо дар он иштирок кардед. пеш аз ин дар кадом озмунҳо иштирок кардед ва ғолиб омадед? пеш аз ин ман дар озмунҳои тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост ин ва дар озмуни истеъдодҳо иштирок кардам ва боз дар озмуни ҷоми пойтахт ки тобистонӣ дар истироҳатгоҳи Зимчуруд гузашта буд, дар он ҷо иштирок карда ва дар он ҷо дастаи шаҳри Душанбе соҳиби шоҳҷоиза гардид. дар оянда кӣ шудан мехоҳед ва оё химия барои касби ояндаи шумо таъсир дорад? дар оянда ман табиб шудан мехоҳам. бале, фанни химия барои касби ман хело таъсир дорад, чунки дар он ҷо мисол кори табиб ин ҳамаш бо доруву технологияу моддаҳои нав аст ва барои табибон бисёртар ҳамин фанни химия, биология, физика ва ғайраҳо зарур мебошанд. дар бораи баргузории озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат аз куҷо маълумот гирифтед? дар бораи баргузории озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ман аз телевизион ин хабарро шунидам. дар даври якуми озмун, яъне дар даври мактабӣ, ман сазовори ҷойи аввал гаштам. дар даври дуюм, яъне даври ноҳиявӣ, сазовори ҷойи дуюм гаштам ва дар даври сеюм, ки дар шаҳри Душанбе гузашта буд, дар он ҷо сазовори ҷойи дуюм гаштам. даври ҷумҳуриявии озмун дар Институти химияи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ба номи Никитин баргузор гардид ва дар он ҷо ман сазовори ҷойи дуюм гаштам. то ҷои ман иттилоъ дорам, аз даври ноҳиявӣ шурӯъ карда озмун аз се қисм иборат буд: қисми назариявӣ, қисми хаттӣ, қисми лабораторию амалӣ. хоб кадом қисмати озмун барои шумо бештар мушкилӣ эҷод мекард? дар даври ҷумҳуриявии озмун ба ман камтар қисмати хаттии озмун камтар мушкил афтод, аммо дар даври назариявӣ ва дар даври лабораторӣ нисбат ба дигар иштирокчиёни ҳамон озмун аз номинатсияи химия ман нисбат ба онҳо ба холҳои баландтарро ба даст овардам ва ғолиб шудам. хайлоҷон, дар даври ҷумҳуриявӣ буданд рақибоне ки шумо аз онҳо сахт метарсидед ё фикр мекардед ки дониши вайҳо аз дониши шумо баландтар аст? дар даври ҷумҳуриявии озмун бале рақибони бақувват ҳам буданд, аммо аз онҳо ман наметарсидам ва онҳо ҳам низ хело соз дар он ҷо фаъолона иштирок карданд ва баъзеашон низ сазовори ҷойҳои намоён гаштанд. озмун барои муассисаҳои таълимӣ, литсею гимназияҳо алоҳида баргузор мегардад, лекин дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ин гуна набуд. дар озмун аз муассисаҳои таълимӣ зиёд буданд? бале, дар даври ноҳиявӣ дар озмун хело иштирокчиён зиёд буданд ва дар он ҷо ҳамагӣ бояд 5 кас сазовори ҷой мегашт ва аз байни ҳамаи ҳамун иштирокчиёни хонандагоҳои мактабҳои миёна ва литсеи гимназияҳо 4 нафар аз литсеи гимназияҳо сазовори ҷойҳо гаштанд ва дар даври ноҳиявӣ як ман аз мактаби миёна сазовори ҷойи дуюм гаштам. дар даври шаҳрии озмун низ 4 нафар аз литсею гимназияҳо сазоворҳои ҷойҳои намоён гаштанд ва як ман аз мактаби миёна дар даври шаҳрӣ сазовори ҷойи дуюм гаштам. дар даври ҷумҳуриявии озмун низ ҳамин тавр. аз қисмати хаттӣ кадом савол барои шумо бештар мушкилӣ эҷод кард ва вақти шуморо бештар гирифт? аз қисмати хаттӣ ба ман камтар ҳамон саволҳои физхимия камтар мушкилӣ эҷод карданд ва вақти ман зиёдтар ба ҳаминҳо рафт. ҳакамони озмун чӣ гуна амал мекарданд? шумо аз кори онҳо қаноатманд ҳастед?
камони озмун ҳамаи онҳо профессорҳо, докторандҳо, профессорҳои донишгоҳи миллӣ, донишгоҳи тиббӣ буданд ва бале ман аз холҳои мондаи онҳо қаноатмандам ва онҳо ба таври шаффоф озмунро гузаронданд. як бартарияти иштирок дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ин аст ки касое ки дар даври ҷумҳуриявӣ ғолиб мебиёянд ба таври худкор ё автоматӣ донишҷӯи донишгоҳи дилхоҳашон ҳастанд ва шумо дар оянда ҳуҷҷатҳоятонро ба кадом донишгоҳ супоридед? ман имсол мехоҳам ба донишгоҳи тиббии тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибн Сино дохил шуда онҷоро бо баҳои хубу аъло хатм намоям ва дар оянда ба халқу ватани худ содиқона хизмат кунам. агар ман хато накунам 3 сол баъд шумо имкони дубора иштирок кардан дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифатро пайдо мекунед. фикр доред ки ҳамчун донишҷӯ дар ин озмун иштирок намуда як бори дигар худатонро санҷед? бале ман ин фикрҳоро кардам ва баъд аз 3 сол ман мехоҳам ки боз дар ин озмун иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён гардам. ба ҳамсолони худ дар самти омӯзиши илмҳои дақиқ чӣ пешниҳоду тавсияҳо доред? ман ба ҳамсолони худ тавсия медиҳам ки онҳо ба корҳои беҳудагардӣ, кӯчагардӣ машғул нашаванд ва бисёртар вақтҳои худро дар китобхонӣ, яъне онҳо бояд ба китобхонаҳо рафта дар он ҷо зиёдтар китобҳоро мутолиа намоянд ва дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён гарданд. директори муассиса Дилбар Худойназарова ба ин назар аст ки саҳми омӯзгорони донишманду соҳибтаҷриба истифодаи аёниятҳои дарсӣ ва техникаву технологияҳои муосир дар раванди дарс омӯзиши хонандагонро самаранок мегардонад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умуми рақами 56 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ки дорои 4600 хонандаи таълимӣ мебошад, дар самти 20-солаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ ки бо амри муҳтарам пешвои муаззами миллат ба имзо расидааст, як қатор дастовардҳои назаррасро дар сатҳи ҷумҳурӣ ноил гардиданд. таи чанд соли охир шогирдони муассисаи таълимии мазкур ба як қатор дастовардҳо ноил гардиданд. боиси ифтихор аст қайд бикунем ки дар соли таҳсили 2021-2022 шогирди муассисаи таълимии Шарипова Меҳрона дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат аз номинатсияи химия дар ҷумҳурӣ сазовори ҷойи аввал гардиданд ва бо диплому маблағи пулие ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳур пешниҳод шуда буд сазовор гардиданд ва дар соли таҳсили 2022-23 дар ҳамин озмун илм фуруғи маърифат шогирди муассисаи таълимии Саъдуллоев Хайрулло дар даври ҷумҳуриявӣ, даври ниҳоии ин озмун сазовори ҷойи дуюм гардиданд. албатта ин аз он шаҳодат медиҳад ки омӯзиши фанҳои дақиқ дар муассисаи таълимӣ дар сатҳи бениҳоят хуб ба роҳ монда шудааст. мехостам қайд кунам ки шогирдони омӯзгори фанни химия Ҷунайдов Сафиулло дар даври ноҳиявии озмун таи 3-4 соли охир на камтар аз 13-15 нафар хонандаи онҳо ба даври шаҳрӣ рохат гирифта дар сатҳи ҷумҳуриявӣ аз 4 то 6 нафар хонандагон сазовори ҷойҳои аввал мекарданд. дар озмуни тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм, инчунин дар рӯи номинатсияи меъморӣ ва ихтироъкорӣ шогирдони муассисаи мо дар соли таҳсили 2021-22 дар сатҳи ноҳия сазовори ҷойи аввал ва дар даври шаҳрӣ 2 нафар шогирдони муассисаи таълимӣ сазовори ҷойҳои якум ва дуюм гардиданд. Саидзода Раҳимҷон муассисаи таълимӣ дар сатҳи ҷумҳурӣ ҷойи дуюмро ишғол карданд ки ин албатта боиси ифтихори ҳамаи мо сокинони шаҳри Душанбе, маорифи шаҳри Душанбе мебошад ва мо мехоҳем ки дар оянда низ дар ҳамин сатҳ қарор дошта бошем ва тавонем ки шогирдона беҳтару хубтар омода созем ба ҳамаи озмунҳо ва олимпиадое ки дар сатҳи ноҳияву шаҳру ҷумҳурӣ баргузор мегардад. хайрулло Саъдуллоев то хатми синфи нуҳум дар литсей таҳсил мекард, вале иловатан дар назди устоду раҳнамояш Сафиуллоҳ Ҷунайдов ба омӯзиши фанни химия машғул буд. маҳз бо роҳнамоиҳои ӯ дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат иштирок намуда ғолиб гардид. шукргузорӣ аз асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ менамоем ки
ба мо ҷавонон тамоми таҷҳизотҳо, тамоми синфхонаҳо ва чунин муассисаҳоро пешкаш менамоянд, то ки мо дониши худро ба хонандагон диҳем ва дониши онҳоро зиёда намоем, то ин ки онҳо дар оянда ба давлати миллати худ содиқона хизмат намоянд. аз ин ҷумла шогирдонро дар олимпиадаҳои сатҳи ноҳиявӣ ва шаҳрии ҷумҳурӣ омода менамоем. муассисаи мо ба омӯзиши фанҳои дақиқ бениҳоят аҳамияти хоса медиҳанд, то ин ки шогирдонро дар рӯҳияи фанҳои дақиқ тарбия намоем, то ин ки онҳо дар олимпиадаҳои шаҳрӣ, ҷумҳурӣ ва дар озмунҳои илмфуруғи маърифат ва берун аз ҷумҳурӣ низ иштирок намоянд. ва соли дуюм мешавад ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон озмуни илмфуруғи маърифат баргузор гардида истодааст ва дар соли аввал аллакай шогирди мо Шарипова Зарина дар ин озмун сазовори ҷои аввал гаштанд. ва боз мо кӯшиш намудем ки шогирдонро дар ин рӯҳия тарбия намоем ва онҳо дар чунин озмунҳо иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гарданд. аз ҷумла дар соли 2021-2022 Саъдуллоев Хайрулло, ин шогирди мо, дар номинатсияи химия иштирок намуда, дар даври мактабӣ аллакай сазовори ҷои аввал, дар даври дуюм яъне ноҳия сазовори ҷои дуюм гардиданд, дар даври сеюм ки даври шаҳрӣ ба ҳисоб меравад сазовори ҷои дуюм гардиданд ва мо ба ҳамаи ин нигоҳ накарда кӯшиш намудем ки то ки дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои аввал гарданд. дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои дуюм гаштанд. Саъдуллоев Хайрулло аллакай дар синни хурдсолӣ ба фанҳои илмҳои дақиқ бениҳоят шавқу рағбати зиёд доштанд. аз байни хонандагон аллакай намоён буд ки Саъдуллоев Хайрулло яке аз хислатҳои хоси худро нисбати фанни химия дошт ва бо он мо аллакай аз синфи ҳаштум шурӯъ намудем корро. дар олимпиадаҳои даври ноҳиявию шаҳрию ҷумҳурӣ иштирок менамуд, ҳам дар синфи 8, ҳам дар синфи 9-10 сазовори ҷойҳои аввал гашт. ва ин сол низ ғайр аз илмфуруғи маърифат мо боз кӯшиш намуда истодаем ки дар олимпиадаи сатҳи ҷумҳурӣ низ сазовори ҷойи аввал гардад. хайрулло хонандаи донишманду хушинтизом аст. бо омӯзгорону хонандагон бо эҳтиром муносибат менамояд. ҳамеша талош месозад ки ба касе ёрӣ расонад. баъзан баъди дарсҳо ба ҳамсинфон кӯмак намуда нозукиҳои ин ё он мавзӯъро ба онҳо мефаҳмонад ё роҳи ҳалли масъалаҳоро ба онҳо нишон медиҳад, мегӯяд роҳбари синфашон Хайринисо Шоева. 2 соли ахир аст Хайрулло Саъдуллоев дар мактаби мо таҳсил мекунад ва интизоми хуб дорад, дониши аъло дорад. дар баробари фанҳои дақиқ ҳам ва фанҳои гуманитарӣ ҳам шавқу рағбати зиёд дорад, дониши хуб дорад ва бо ҳамсинфон муносибати хуб дорад ва бештари хонандагон ёрӣ мерасонад. дар олимпиадаҳо иштирок намуда ҷои намоёнро ишғол намудааст. аз он ҷумла дар озмуни ҷумҳуриявӣ илм фуруғи маърифат иштирок намуда сазовори ҷои дуюм шуд ки ифтихори мо омӯзгорон ва мактаб мебошад. ҳамсинфону дӯстони Хайрулло низ ӯро чун хонандаи пешсафу хушахлоқ мешиносанд ва аз ӯ ба некӣ ҳарф мезананд. Хайрулло Саъдуллоев яке аз шахсоне мебошад ки аз синфи даҳум то ин ҷониб бо мо дар як синф таҳсил карда аз замони омадан ба муассисаи мо худашро яке аз шогирдони беҳтарин ва шогирдони фаъол нишон дода омӯзиши худро бисёртар дар илмҳои дақиқ махсусан илми биология, химия ва физика равона кардааст. дар баробари омӯзиши фанҳои дақиқ боз вай ба дигар фанҳои гуманитарӣ ва мисли фанҳои забон ва адабиёти тоҷик шавқу ҳаваси беандоза дорад. вай пайваста дар суҳбатҳояш ба мо таъкид мекунад ки мо фанҳои гуманитарӣ ва фанҳои дақиқро аз худ кунем. суҳбатҳои вай боиси он шуд ки ман иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ шавам ва дар ин озмун дар даври муассисавӣ ман ҷои намоёнро ишғол карда то даври шаҳрӣ
اشتراک نمودم. همه معلمان و خوانندگان باوری دارند که آینده درخشان و به نهایت پربرار نصیب سعدالله خیراللهیف میباشد. بعد از ختم درس‌های مکتب به خانه سعداللهیف ها رفتیم. آنها از آمدن ما آگاه بودند و ما را گرم و صمیمی پیشواز گرفتند. خانواده را هنگام تناول خوراک نصف روزی پیدا نموده از صحبت‌های گرم و صمیمی و نصیحت‌های پدر خانواده امک رجب علی برخوردار گردیدیم. او همه پیشرفت و ترقیات و دستاوردهای بی‌نظیر زمان صاحب استقلالی را از توجه و غمخوری‌های پیوسته رهبریت مملکت نسبت به جوانان آینده‌ساز جامعه می‌داند و پیوسته خانواده را به شکرگزاری و قناعت پیشگی تلقین می‌نماید. خیرالله از جوانیش همه چیز شوق رفقت داشت، خواندن ده ماشین ده کلید می آورد و من یک دیگر یاردم میکردیم بالسپید ده ساز کردن ده بسیار همین چیزا ده شوقی بلند داشت. بعد وقتی این مکتب خونش همین فنوی هم دقیق و هم ریاضی ده شوق رفقتش به حد زیاد شد. با تشبوسی به واسطه پیشوای ملت این آزمون‌های فروغ صبحیدان‌های کتاب است، علم فروغ معرفت در سمت فرهنگ و صنعت باشد. تاجیکستان وطن عزیز من که نبیره ما در آزمون علم فروغ معرفت شرکت ورزید. ما شکرانه میکنیم که چنین نبیره به وی رساندیم. تمنا میکنیم که همین نبیره ما صاحب علم و صاحب معرفت شود، برای تاجیکستان عزیزمان و فرهنگ و پیشروی ترقیات تاجیکستان خدمت خودش دریغ ندارد. خیرالله فرزند کلانی خانواده است و یک دادر و دو خواهرک دیگر دارد. با آنها نیز بسیار مهربان است. بعضا در تیار نمودن درس ها با آنها کمک میکند یا به خواهر خردیش شعر میآموزاند. هر یک پدر و مادر آرزو میکند که فرزندش با بهای خوب و اعلی مؤسسه تعلیمی را ختم کند و دانشگاه و دانشکده‌ها داخل شوند و صاحب کسب و هنر شود، متخصص شود، پیش از همه متخصص خوب شود در ساحه انتخاب کرده خود. خیرالله پیش از خواندن فن شیمیا این صنف‌های 6 7 با فن‌های بیولوژیا، زوولوژیا، آناتومیا شوق داشت و در المپیاده ها و آزمون ها از این فن ها اشتراک میکرد. وقتی که فن شیمیا را خواندن و سر کردن، من اهمیت دادم که باید بسیارتر با همین فن نسبت دیگر فن ها وقت خود را زیادتر صرف میکرد. خیرالله از صنف 8 مقصد گذاشت، در نزد خود مقصد گذاشت که من از همین فن شیمیا در آزمون ها المپیاده ها اشتراک کنم و مقصد گذاشت که یک جای نمونوی رو صاحب شود. ماه اپریل سال 2022 ما طریق تلویزیون از برگزاری آزمون جمهوری علم فروغ معرفت خبردار شدیم. در آینده خیرالله مقصد گذاشته است که در دانشگاه طبی به نام ابوعلی ابن سینا داخل شود و آن را ختم نماید و همچون متخصص صحوی کار کند، خدمت کند به وطن خود. مادر خیرالله میگوید او از خردسالیش خیلی زیرک و دانا بود و در صنف‌های ابتدایی به فن متماتیک رغبت داشت. از این رو با مصلحت آموزگاران او را به لیسه خصوصی بردیم تا علم‌های دقیق را بیشتر آموزد. خیرالله فرزند اولین من میباشد. وی در خردسالی خیلی پسر زیرک و دانا بود. معلمه ابتداییشان از من خواهش نمود که خیرالله را اگر امکانیت داشته باشد به یگام گیمنازیای لیسه‌های مخصوص برده ماند و دانش خود را صیقل کرد و با بهای خوب اعلی اونجا را ختم نموده به دانشکده داخل شود. ما با همراه پدرش مصلحت کرده همه خیلی هم کردیم. یک مدت در لیسه تحصیل نموده آنجا رو در آنجا با المپیاده ها اشتراک نمود، جاهای نمونوی رو سزاوار گردید. ما خیلی از این پیشروی خیرالله خیلی خرسند شدیم. بعد ختم صنف 9 خیرالله جان به مؤسسه میانه رقم 56 ناحیه سینا
خواندن خود را دوام داده. خیرالله جان بسیار به فنهای دقیق شوق و رغبت زیاد داشت. به فن بیولوژی، شیمی، فیزیک. این فن شیمی بیشتر به او محقول شده در آزمون علم و فروغ معرفت سزاوار جای دوم گردید. ما از این موفقیت‌های فرزندمان خیلی خرسند هستیم. من خیال میکنم که نه تنها من بلکه تمام مادران روی دنیا میخواهند که فرزندشان با بهای خوب و اعلی دانشکده و مکتب‌های میانه را ختم نموده با کسب دوست داشته خود به خلق و وطن عزیز خود خدمت نمایند. خیرالله سعداللهیف به اختراعکاری و نوآوری نیز شوق دارد. با کمک و راهنمایی‌های پدرش در خانه لایحه اینکوباتور خرد خانگی را تهیه نموده است. اینکوباتور ساخته او برای چوجه براری از تخم بیدانه پیش بینی شده است. می‌خواهد لایحه مذکور را خودکار یا اتوماتی نموده آن را به آزمون جمهوری علم فروغ معرفت برد و در نومیناسیون اختراعکاری و نوآوری قابلیت خود را بسنجد. من اختراعکاری و اختراعات رو خیلی دوست می‌دارم و از همین سبب در وقت‌های خلگی هم یگان چیز نو رو اختراع میکنم و با پدرم در آخران همون اختراعات‌های خودمون نصیحت کردیم که یک اینکوباتور برای تخم بدونه سازیم که مثلا اینکوباتور خرد خانگی. این تجهیزاتی که در دست من می‌بینید نام این ترمورگولاتور میباشد و وظیفه ترمورگولاتور حرارت مقرر شده را در داخل اینکوباتور یعنی دائمی نگاه می‌دارد. این همون حرارت رو در داخل اینکوباتور نشان می‌دهد و باز این تجهیزات نمناکی را در درون اینکوباتور نشان می‌دهد. نام این تجهیزات ادپتر میباشد و این تجهیزات اساسی برای همون کار اینکوباتور میباشد. وظیفه این تجهیزات از آن عبارت است که مثال وقتی که همون جریان برقی در هر یک خانه ما و شما جارگیر میباشد 220 ولت را تشکیل میدهد و این در درون اینکوباتور ما 10 تا لامپچکاهای خرد جایگیر میباشند و این لامپچکاها قوه جریان برقی 12 ولت را قبول میکنند و وظیفه این ادپتر باشد همون جریان برقی 220 ولت رو گرفته و لامپچکاها جریان برقی 12 ولت رو به همشون تقسیم میکنند. وظیفه ادپتر از همین عبارت میباشد. اینکوباتور ما برای 42 عدد تخم بدانه پیش بینی کرده شده است و این یچک‌ها برای گذاشتن تخم بدانه میباشد. در هر یک یچک ما تخم ها را به این شکل جایگیر میکنیم. باید در یک روز 2-3 مرتبه ما همین تخم ها را باید تاب دهیم برای آنکه هر یک طرف تخم باید برابر گپ شود، یعنی برای افزایش جنین. زیری همین اینکوباتور ما خالی می باشد. این برای آن خالی می باشد که وقتی که تخم های بدانه را در اینکوباتور جایگیر میکنیم در اینجا ما همین قسمت خالیگی را با آب پر میکنیم چون که نمونکی همین اینکوباتور از بخارشوی آب پیدا می شود. در آینده وقتی که همین اختراعاتی من خوبتر شد یعنی باز نوآوری های زیاد در اینکوباتور خودمون اگر ما وارد کنیم در آینده من میخوام که این اینکوباتور خودم را در آزمون جمهوری این فروغ معرفت از نومیناسیون اختراعکاری و نوآوری پیشنهاد کنم. اینک به صحنه غالبان آزمون از روی نومیناسیون شیمی در بین خوانندگان مؤسسه های تحصیلات میانه عمومی دعوت کرده می شوند. برای سپردن جایزه ها به صحنه عضو وابسته اکادمی ملی علم های تاجیکستان عبدالستار سعیدов را دعوت می نماییم. اینچنین جای دوم را سزاوار گردیدند خیرالله سعداللهیف. مبارک باشد. در سمت آموزش علم و اختراعکاری و نوآوری به خیرالله موفقیت‌ها خواهانیم و امید می‌بندیم که او با دستاوردهای نو و نو علمی و ایجادی در سطح بین المللی پرچمبرداری وطن عزیزمان گردیده در پیشرفت تاجیکستان سهمگذار می‌گردد.
علم آموزید، دانش بجوید، زیرا جوهر اصلی هستی انسان پیشرفت و ترقی و بقای جامعه در علم و دانش است. با تمنای تنصیحاتی و خانه آبادی شما اینجا رسیدیم به فرجام برنامه وارثان علم. با برنامه‌های تلویزیونی علم و طبیعت بمانید.